салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra G караван аст, ки бародаро пурсида буданд. Соли 2000 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов универсальный, объем 1.6, коробкаш механика, ҳолаташ хубай бародаро. Мошин ҳамаш 100% кор мекунад. Мотор, коробка ходовой соз, на ходу ҷошта заводӣ мешавад. балоношам ҳолати хуб доранд. камтар бародаро потолоки мошин камтар хамидагӣ, халос дига ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 58500 мега. харидори аниқ боша бо мега савдо ҳам дорад. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳоро рӯи экран занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии бародаро Daewoo Nexia аст, ки соли 98 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. чихеле ки мебинем бародаро, мошин тоза, мотор, коробка ходовишам соза, задагӣ пистагӣ надора. на ходу фақат мешини ҳай мекунӣ бародар. қарор дорад дар шаҳри Кони Бодом. нақша 20000 сомон гуфта истода, бо савдо ҳам дорад. марҳамат бародарони харидор, рақамҳоро рӯи экран занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародароне ки ду тип пурсидагӣ буда, якта ёфтагем. соли 95 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 2, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. гази бензин кор мекунад. мотор, коробка ходовишам соза, салон тоза бародаро. 4 моҳ ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нарша 28000 сомон мега. харидори аниқ боша бия мошина ай пеш бина мега савдо ҳам дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти аниқа ба даст овардан, рақамҳоро рӯи экран занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Astra F караван, соли 97 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов универсальный, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ соза бародаро. мошини нарӯшка камтарак кор дорад. мотор, коробкаш 100%, на ходу ҷошта заводид мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 26000 сомон гуфта истода. марҳамат бародарони мошинхар, рақамҳоро рӯи экран занг занед, маълумоти пурра ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии бародаро вазни ва ҳастай. соли 87 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов внедорожный, объем 0.4, коробкаш механик, ҳолаташ миёна. чихеле ки дар навор мебинем бародаро, мошин кам пусидагӣ дорад. бародар сум дар кор, срочно мефурӯшаш. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 14000 сомон мега. харидори аниқ боша бия мега мошина ай пеш бина савдо мекунем назди мошинда.
касоне ки харидор ҳастед, рақамҳоро рӯй экран зан занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Opel Vectra A солаш 96 сол, созишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. Чӣ хеле ки мебинед бародарон, мошин состояниш соза, 100% ҳамаш кор карда истода, ягон камбудӣ надорад. Маълумоти бештара мегӯям метавонед бо телефон дастрас кунед. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар, нарша 28 000 сомон мега. Харидор боша, бо мега савдорам дорад. Бародарони харидор, рақамҳоро рӯй экран зан занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо омоқи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтани ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони канал дар меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгириятон. Дастгирии шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.